салом бинандагони хабартиҷӣ, Русия имконотҳои дақиқи иҷозатии ширкатҳои бузурги сохтмониро барои овардани муҳоҷирон аз кишварҳои ЭДМ фаъолона таҳия мекунад. Дар Русия масъалаи имтиёзҳои иловагӣ барои корфармоён, ки муҳоҷиронро киро мекунанд, ҳалли худро меёбад, гуфт муовини вазири сохтмон ва манзилию коммуналӣ Никита Сашин дар форуми таҳиягарон ва меъморон Фордес. Ширкатҳои бузурги сохтмонӣ мумкин аст барои овардани муҳоҷирон аз кишварҳои ЭДМ тибқи рӯйхатҳо иҷозат гардиданд. Старшин қайд кард, ки пеш аз ҳама ин тағйирот ба имкони таъмини вуруди муҳоҷирон аз Тоҷикистон ва Ӯзбекистон барои ба Русия дахл хоҳад дошт. Ин ҳатто дар вазъияти душвории эпидемиологӣ вуруди муътадии муҳоҷирони меҳнатиро ба вуҷуд меорад. Дар баробари имкониятҳои иловагии корфармоён барои таъмини занҷири амнияти саломатии муҳоҷирон масъуланд. Аз лаҳза қабули қарори вуруд то лаҳзаи бозгашти онҳо ба хона. Аз ҷумла корфармоён, ки ба санҷиши муҳоҷирон барои коронавирус масъуланд, ки яке аз тариқи гузаштаҳои калонтарин муҳоҷиронро ба корхонаҳои худ аз худи Россия истодад онҳо таклиф мекунанд, ки муҳоҷирон метавонанд бо ин таклиф ба самолёт баранд биёянд. Яке бисёр нестанд. Так что пишите в комментариях, что хотите от жизни, и пишите в комментариях. Дӯстони азиз, ягон фикр дошта бошед, чӣ савол доред, ҳатман нависед дар комментария, мо ҷавоб хоҳем дод.